16 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти мамлакат дар ҳудуди парки технологияҳои инноватсионии ғайргурӯҳ марҳилаи дуюми корхонаи истеҳсоли халтаҳои полипропиленӣ, платаҳои чопӣ ва фурӯзонакҳои диодии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайргурӯҳро, ки аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Акбар Асадулло бунёд шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Зимни боздид ба сарвари давлат иттилоъ доданд, ки марҳилаи дуюми корхонаи истеҳсоли маҳсулоти полипропиленӣ дар асоси технологияи муосири соҳавии ширкатҳои пешқадами ҷаҳонӣ фаъолият менамояд. таҷҳизоти корхона аз ширкати Старлингери Австрия харидорӣ гардида, дар Осиёи марказӣ феълан ягона ба ҳисоб меравад. Ёдовар мешавем, ки марҳилаи аввали корхонаи мазкур соли 2020 аз тарафи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ифтитоҳ гардида буд. Марҳилаи дуюми корхона аз хатҳои иловагии истеҳсоли риштаҳои полипропиленӣ, духти матто, ламинатсия, суратофарӣ, буруши матто ва насби клапанҳои автоматӣ иборат буда, имкон медиҳад, ки 140 нафар ба кори доимӣ таъмин гарданд. мувофиқи нақша дар ояндаи наздик шумораи коргарон ба 600 нафар расонида мешавад. хурсандевар аст, ки марҳилаи дуюми корхонаи истеҳсоли халтаҳои полипропиленӣ аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардид. марҳилаи аввали корхонаи мазкур соли 2020 ба истифода дода шуда буд. технологияи харидоргардида инноватсионӣ буда, имкон медиҳад халтаҳои дорои клапани автоматӣ истеҳсол гардад, ки суръати фаъолияти қисмати бандобасти корхонаҳои истеҳсолии мизоҷонро зуд ва хароҷотҳоро сарфа мегардонад. маҳсулоти истеҳсолиро ҳафзунии соҳаи саноат аз қабили семент, гаҷ ва дигар маҳсулотҳои хокаи сохтмонӣ, аграрӣ, орд, гандум ва дигар маҳсулоти ғизоӣ, кимиёвӣ, маҳсулотҳои дигари кимиёвӣ ва ғайра ниёз ба халтаҳои полипропиленӣ дорад. иқтидори истеҳсолии корхона имкон медиҳад, ки талаботи бозори дохилӣ пурра қонеъ карда шуда, қисми боқимондаи он содирот карда шавад. иқтидори истеҳсолии корхона аз 70 миллион дона халтаҳои полипропиленӣ то ба 120 миллион дона расонида шуда. талаботи бозори дохилӣ дар соҳаҳои саноат, кишоварзӣ, кимиё ва ғайра пурра бо халтаҳои дорои клапани автоматӣ бо технологияи инноватсионӣ қонеъ мегардад. вобаста аз маҳсулоти борпечонии хориҷӣ бартараф мешавад. ҳамзамон бо афзоиш бахшидани ҳаҷми истеҳсол содироти маҳсулоти ватанӣ ба роҳ монда мешавад. насби технологияи муосир имкон медиҳад, ки корхона бе партов фаъолият намуда, боқимондаи ашёи коркардшуда ба дигар корхонаҳои саноатӣ барои истеҳсоли номгӯи дигари маҳсулоти саноатӣ равона карда шавад. ғайр аз халтаҳои барои семент, ҳамчунин ширкати ғайргурӯҳ тибқи фармоиш имкон дорад, ки тавлиди халтаҳои полипропилении орд, дигар номгӯи маҳсулоти ғизоӣ ва маҳсулоти кимиёвиро ба роҳ монад. тамоми марҳилаҳои истеҳсолии халтаҳои полипропиленӣ шурӯъ аз коркарди ашёи хом то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ ва рангу ороиши он дар худи корхонаи навтаъсис роҳандозӣ гардидааст. Президенти кишвар зимни боздид ба фаъолияти истеҳсолии корхона ва иқдоми соҳибкори ватанӣ баҳои баланд дода, ба онҳо ҷиҳати назорати сифат ва тавлиди маҳсулоти рақобатпазир дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. ҳамчунин дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли платаҳои чопӣ ва фурӯзонакҳои диодӣ оғози расмӣ бахшида, бо раванди истеҳсолот шинос шуданд. таҷҳизот ва технологияи наву инноватсионӣ аз Ҷумҳурии Корея, Ҷумҳурии Мардумии Чин ва Ҷопон харидорӣ ва ба корхона ворид гардидааст. ҷамъият дорои масъулияти маҳдуди ғайргурӯҳ ва мақсади татбиқи ҳадафи чоруми миллии саноаткунонӣ бо суръати кишвар ва эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат дар ҳудуди парки технологияҳои инноватсионии ҷамъият дорои масъулияти маҳдуди ғайргурӯҳ бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, корхонаҳои истеҳсоли халтаҳои полипропиленӣ ва корхонаи истеҳсоли платаҳои чопӣ ва фурӯзонакҳои диодӣ ифтитоҳ гардиданд.
корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда дар кишвар ягона буда дар доираи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи таъмини саноатикунонӣ бо суръати кишвар сохта шудааст. корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва платаҳои чопӣ аз хатҳои автоматӣ аз ҳамдигар мустақили платаҳои чопӣ, рангу боркунӣ, насбу васли фурӯзонакҳои диодии мурудшакл, пресс-офарии оҳан, пластмасса барои фурӯзонакҳо ва ғайра иборат мебошад. хати истеҳсоли платаҳои чопӣ имкон дорад ки маҳсулоташро на танҳо барои фурӯзонакҳои диодӣ, балки барои зиёда аз 150 номгӯи таҷҳизоти барқӣ аз қабили яхдон, кондитсионер, телевизион, камераҳои назоратӣ, ҳисобкунакҳои барқӣ ва ҳамчунин мошинсозию мебелбарорӣ тавлид намояд, ки замина барои рушди дигар соҳаҳои саноат дар кишвар мегардад. бунёди корхонаи мазкур ҳамчунин имкон медиҳад ки истеҳсоли платаҳои чопӣ ва қисмҳои фурӯзонакҳои диодӣ дар дохил ба роҳ монда шуда, Тоҷикистон ба яке аз калонтарин истеҳсолкунандагони маҳсулоти мазкур дар минтақаи Осиёи Марказӣ табдил ёбад. дар маҷлисгоҳи корхонаи истеҳсоли платаҳои чопӣ ва фурӯзонакҳои диодӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаҳои минбаъдаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайргурӯҳ муаррифӣ карда шуд. тибқи нақша дар ояндаи наздик корхонаи истеҳсоли смартфонҳо, планшетҳо, соатҳои рақамӣ, ноутбукҳо ва камераҳои назоратӣ дар шаҳри Душанбе бунёд меёбад. корхонаи мазкур аз пажӯҳишгоҳи тадқиқот ва рушд хатҳои истеҳсоли қисмҳои металлӣ, пластикӣ, платаҳои чопӣ ва хати васлу насб иборат мебошад. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз намоиши маҳсулоти корхона дидан карданд. аз ҷумла семент, гаҷкартон, халтаҳои полипропленӣ, маҳсулоти гигиенаи шахсӣ ва ғайра ба намоиш гузошта шуд. бояд зикр кард ки гурӯҳи корхонаҳои ғайюр дар 3 корхона солона 2,5 миллион тонна семент истеҳсол менамояд. вобаста ба ин ба халтаҳои полипропленӣ талаботи зиёд дорад. аз ин рӯ 80% халтаҳои истеҳсолгардидаи корхона барои қонеъсозии талаботи худи ширкат истифода мегардад ва 20% дигар ба коргоҳу корхонаҳои ватанӣ ва содирот ба дигар кишварҳо пешниҳод мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғайргурӯҳ ҷиҳати истифодаи пурра аз иқтидорҳои мавҷуда дар ин самт ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои шаҳрвандони кишвар дастуру маслиҳатҳои судманд доданд.